салом ба онҳое ки футболи тоҷикро пайгирӣ мекунанд. барномаи фат атрофи бозиҳои даври 12-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум омода гардидааст ки ҳаминак пешниҳодатон мегардонем. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи мо ширкати теннисӣ аст. моро ҳамроҳӣ кунед. дар даври 12-уми мусобиқаи мазкур ғайри бозиҳои дастаи Гулистон ва Динамо анқариб ҳамаи бозиҳои дигар баргузор гардиданд. Дастаи Динамо ки бештари футболбозонашро ҳайати мунтахаби то 16 солаҳои кишвар ташкил медиҳад, бо сабаби иштирок дар мусобиқаи кафа натавонистанд ки муқобили Гулистон майдондорӣ намоянд ва бозии онҳо ба таъхир гузошта шуд. баъди танаффус мисле ки ба вазъи аксарияти дастаҳо ягон тағйироте дида намешавад. қаблан онҳо дар кадом сатҳе ки қарор доштанд, ҳоло ҳам ҳамон ҷо. бозии аввалине ки баргузор шуд миёни дастаҳои Паншер ва Ҳосилот буд ки дастаи Фархорӣ дар қатори дастаи Куктош яке аз муддаиёни садри аввали ҷадвал ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ онҳо ҳеҷ гоҳ ба таваккалкорӣ даст намезананд ва ба ҳадди як имтиёз муқобили ҳеҷ дастае шикаст хӯрданӣ нестанд. бозии Паншер ва Ҳосилот бо ин сабаб хеле тезу тун сурат гирифт ки баъдан дар мавридаш ҳарф мезанем. шумо медонед ки баъди даври мазкур дастаи Сарои Камар дар кадом мавқеи ҷадвал аст? дар ҷои чорум. бе муҳобот дастаи мазкур таи 2 соли охир аввалин бор аст мебинам ки дар чоргонаи аввали ҷадвал роҳ меёбад. ин дастаро метавонем ҳоли ҳозир ба қатори дастаҳои пурқуввати чемпионат шомил намоем. онҳо дар даври охирин арзандатарин бозиро муқобили дастаи Ҳулбук нишон доданд ки дар натиҷа дастаи Ҳулбук ба хонаи панҷум суқут кард ва Сарои Камар яку якбора ба чоргона шомил шуд. дастаи Барчӣ бо сармураббии наваш Раҳматулло Фузайлов ҳамакнун ба муборизаи ҳақиқӣ мебароянд. чун чанд даври охир ин даста на он қадар натиҷаҳои хуб дошт ва ҳоло фурсат ҳаст ки омори худро дар ҷадвал беҳтар намоянд ки ҳоло дар ҷои шашуми ҷадвал маскан гирифтааст. Сарҳадчию Ваҳдат низ барои мо як бозии серголро ба намоиш гузоштанд ва агар бозии Ваҳдат муқобили як дастаи сусти дигари ҷадвал ҳамин гуна аст, пас ба мухлисони Ваҳдат гуфтаниам ки умеди худро аз чоргонаи аввал чӣ ки ҳатто аз боқӣ мондан дар ин чемпионат биканед. онҳо ҳатто ягона рақиби ҷадвалии худро шикаст дода натавонистанд. мақсад дар ҷадвали мусобиқа ду дастаи сусттарин бошад. ҳардуи онҳо Ваҳдату Сарҳадчианд ки дар хонаҳои охири ҷадвал ҷой гирифтанд ва Ваҳдат ҳатто ҳамин дастаро шикаст дода натавонист. ин маънои онро дорад ки онҳо ҳоло қодир нестанд ки дастаи аз як рӯсторо шикаст бидиҳанд. дастаи Куктош бошад ба истилоҳи русӣ своём репертуаре. дар даври 12-ум онҳо як дастаи камбаҳои дигарро арзанда ҷазо доданд. бозиро пурра идора мекарданд ва голҳои бешумор ҳам заданд. хулас дар барномаи навбатии фат мо атрофи даври 12-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум зиёдтар ҳарф мезанем. моро пайгирӣ кунед. оғоз мекунем аз рақобатҳои дастаи Паншер ва Ҳосилот ки минбаъд ҳар бозии дастаи Фархорӣ рақобати марказии давр ба ҳисоб меравад. онҳо бо як холи кам аз дастаи Куктош дар мавқеи дуюми ҷадвал қарор гирифтанд ва чӣ гуна гуфтем як бохт метавонад фосилаи холҳоро биафзояд ки ин шонсро Ҳосилот аз даст нахоҳад дод. аз ин рӯ рақобат бо дастаи Паншер баробар ҳимоят аз ҷон буд ки ҳисоби бозӣ бозгӯи ин далел мебошад. ҳам Ҳосилот ва ҳам Паншер фурсатҳои зиёди голиро ба миён меоварданд ва дар бештари ҳолатҳо аз контрҳуҷумҳо кор мегирифтанд. рафти бозиро метавонем баробар баҳо диҳем. Паншер пеш аз танаффус воқеан на он қадар вазъи хуб дошт. онҳо аз зинаи чоруми ҷадвал баъди шикасту рехтҳои зиёд ҳаминак дар мавқеи нуҳуми ҷадваланд ва ба тақдир бозиашон муқобили Ҳосилот афтод ва ҳардуи дастаҳо як бозии муҷаллое нишон доданд ки дар таҳияи ҳамкоронамон тамошо намоед. вохӯри дигар миёни дастаҳои Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Ҳосилоти ноҳияи Фархор низ баргузор гардид. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Балхӣ сурат гирифта бо ҳисоби 1-2 ба фоидаи бозингарони ноҳияи Фархор ба охир расид. бозингарони тими Ҳосилот аз лаҳзаҳои аввали дидор ташаббусро пурра дар ихтиёри хеш гирифта барои ба даст овардани 3 имтиёз талош менамуданд. нахуст шуда дар дақиқаи 13-уми майдондорӣ бозингари ҷавони дастаи меҳмонон Некру Салимзода бо голи задаи худ ба дарвозаи мизбонон ҳисоби бозиро кушод. бо гузашти 13 дақиқаи дигар, яъне дар дақиқаи 24-ум ҳуҷумкунандаи тими Паншер рақами 10 Янгибек Озайниддин ҳисобро баробар 1-1 намуд.
یک دقیقه گذشتن از گل زده صاحبان میدان فوتبالبازی با مهارت تیم حاصلات خیرلو عزیزов گل دومی دستش را داخل توری دروازه پنشیر گردانید و با همین قسم اولی باخوری 1-2 به آخر رسید. در ادامه قسمت دومی باخوری بازیگران هر دو تیم چندین حالتهای گلزنی را در نزد دروازه‌های یکدیگر سازمان می‌دادند ولی به یگان نفر آنها امکانیت دست نمی‌داد که توپ را داخل دروازه نمایند. همین طریق باخوری دسته‌های پنشیر و حاصلات در دایره رقابت‌های دور 12 1-2 پشت سر شد. якум бозӣ марҳилаи дуюм буд. Дар даври 12 мо дастаи ҳосилотро қабул кардем. Бозӣ ҳарду даста хуб буд, як хел бозӣ кардан. Ками кам бояд мусовӣ мешуд, лекин меҳмонон ғолиб омаданд. Сабабаш ҳам ин ки бачаҳо он чизе ки мо тайёрӣ дидем, он чизро иҷро накарданд, он чизе ки мо гуфтем дар тамрино кардем, иҷро накарданд. Аз ҳамин сабаб бозиро бохтем. Оянда хеле ҳаракат мекунем ки бачаҳо хубтар бозӣ кунанд. дастаи паншер хеле дастаи нағз аст, хеле тайёрии нағз дидагӣ буданд. мо ки ай ҷиҳати кантар физикӣ мумкин физикӣ тайёр набудем, барои ҳамин охири бозӣ 15 дақиқаи охири бозӣ ба мо хеле вазбин омад. Бозии дигари мо дар шаҳри Фархор дар майдони худ мо бозӣ мекунем. Мо командаи Ҳулбугро қабул мекунем. акнун меравем ба тамошои бозии ду дастаи заифтарини чемпионат миёни дастаҳои Сарҳачии Ҳамадонӣ ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат. Дастаҳо барои мухлисон бозии сергол нишон доданд. Ҳам Ваҳдат ва ҳам Сарҳачӣ барои имтиёз муборизаи беамон мебурданд ва ба ҳар голе зуд ҷавоб мегардониданд. Ваҳдат ҳоло дар охирин хонаи ҷадвали мусобиқа аст ва барои аз ин варта берун омадан ӯ бояд дастаи Сарҳачиро шикаст медод, то фосилаи холҳо барзиёд нашавад. омад бар сарашон аз он чӣ метарсиданд. Дар ин бозӣ соҳибони майдон яъне дастаи Сарҳачӣ дар охирҳои бозӣ нисбати меҳмонон бартарият пайдо карданд ва шумораи голҳои худро аз онҳо дида зиёдтар намуданд. Бозии ин дастаҳоро низ ҳамкорони мо пайгирӣ карданд ки натиҷаи бозиро дар таҳияи онҳо тамошо мекунем. марҳилаи дуюми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи якумро дастаи Сарҳачии ноҳияи Ҳамадонӣ бо пирӯзӣ бар дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат оғоз намуд. Дастаи Сарҳачии ноҳияи Ҳамадонӣ баъди оғози нобарор дар марҳилаи якуми чемпионат аз 12 бозӣ 1 бурд, 1 мусовӣ ва 8 бохтро ба қайд гирифта дар зинаи 11-уми ҷадвали мусобиқа қарор гирифт. Аз ин рӯ роҳбарияти даста бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва даста футболбозони бомаҳорат ба монанди Саидхони Амрохон, Саидамири Саидаҳмад, Музаффар Назаров, Зокир Абдулхайров, Самариддин Расулов ва боз чанде аз футболбозони ҷавонро ба даста даъват намудааст. Дидори имрӯза бошад аз дақиқаҳои аввал бар суди соҳибони майдон оғоз шуд ва дар як ҳуҷуми бобарор нахуст ҳамлавари Сарҳачӣ Суҳроб Мирзоев дар дақиқаи 6-уми бозӣ ба кушодани ҳисоб даст ёфт. Дере нагузашта дар дақиқаи 12-уми бозӣ футболбози дастаи ҷавонони Равшани Кулоб Наврӯз Баротов ки дар ин равзана ба дастаи Сарҳачӣ гузашт, голи дуюми дастаро ба ҳадаф расонид. Баъди ин гол дастаи Сарҳачӣ каме ақибнишинӣ намуд ки дар ин ҳолат ҳамлавари канории дастаи Ваҳдат Фаридун Нарзуллоев дар дақиқаи 21-уми бозӣ голи аввали дастаи Ваҳдатро ба ҳадаф расонида ҳисобро тағйир дод. Дар дақиқаи 30-уми бозӣ бошад боз ҳам Суҳроб Мирзоев аз дастаи Сарҳачӣ ба задани голи навбатии худ даст ёфта ҳисоби бозиро 3-1 намуд. Дере нагузашта саъитараш дар дақиқаи 35-уми бозӣ Анвар Шарипов аз дастаи Ваҳдат ба задани як голи дигар даст ёфт ки ин голи дуюми дастаи Ваҳдат дар ин бозӣ ба ҳисоб мерафт. Дар нафасҳои охири нимаи аввали бозӣ бошад нимҳиматгари ҷавони дастаи Сарҳачӣ Наврӯз Баротов аз масофаи дур ба задани голи навбатии худ даст ёфт ва ҳамин тариқ бо ҳисоби 4-2 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми бозӣ бошад мухлисон голи навбатиро дер интизор нашуданд ва дар дақиқаи 52-юми бозӣ ҳамлавари дастаи Сарҳачӣ Шоҳзамон Хоҷаев голи панҷуми дастаашро ба ҳадаф расонида бартарии комилро таъмин намуд. Дар дақиқаи 59-юми бозӣ бошад Анвар Шарипов аз дастаи Ваҳдат голи дуюми худро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонида ҳисоби бозиро 5-3 намуд. Дар дақиқаи 70-уми ин майдондорӣ ҳимоятгари дастаи Ваҳдат Шаҳром Самиев барои дағалона вайрон намудани қоидаи бозӣ дуюмин корти задро гирифта ҳамин тариқ
майдонбадар шуд. баъди ин ҳолат дастаи сарҳачӣ бештар футболбозони ҷавонро ба майдон ворид намуд ки аз ин ҳолат дастаи ваҳдат хуб истифода карда чанд ҳолати хуби голзаниро созмон дод, вале голи чоруми дастаи ваҳдат дар дақиқаи изофашудаи довар аз ҷониби Зиёддин Каримов ба дарвозаи соҳибони майдон ворид карда шуд ва ба ҳамин вақти изофашуда низ ба итмом расид ва дастаи сарҳачӣ баъди нокомиҳои пайдарпай ғолибияти дуюми худро дар мавсими аввали майдондориҳо дар Лигаи Якум ба даст овард. мо барои ин бозӣ тайёрӣ дадем. ростига мақсади команда ин буд ки бояд ғалаба кардан дар клуб буд, аммо бозӣ ба натиҷаи 5-0 бозиро бохтем. хайз гап ин бозӣ аст, бозиро ё ки мусовир мекунӣ ё ғалаба мекунӣ. дар даста 4 бозингари нав гирифтагем, бозингаре ки дар тимои дигар команда бозӣ карда буданд. бозингарои хубанд. алон дар тамрино бо команда бозӣ дорам, тамрин кардесиянд. якдигар фаҳмӣ неста, насиб бошад дар бозии оянда якдигар фаҳмӣ мешавад, бозишон бо шояд хубтар шавад. خیلی که شما شاهد بودید بازی خیلی بازی خوب بود. تایم اول بازی هم شد هم حساب هم کلام بود و ما بچه‌ها یوش در قسط تایم دوم درو آوردیم. فکر کنم کمتر بچه‌ها تجربه میگیرن. همین حساب کمتر شوتی بازی با 5-4 شد. بازی بود خیلی بازی خوب شد. بچه‌ها روزی هم کمتر خیلی بچه‌ها کمتر جوان‌تر درو آوردیم. همین حساب شوتی بازی ما 4 گل سر دادیم با دروازه خودمون. یکی غلبه با همه بچه‌ها تبریک میکنم و همه مسخریت‌های در سایه سرچی را ما وعده میتیم که ما همه بازی‌ها حرکت میکنیم که بازی خوب نشون بدیم و مخلصان خودمون رو شاد کنیم. کوکتاش مقابل دسته دوشنبه آنگونه بازی کرد که باید میکرد. خلاص دسته ها در میدان مرکزی ناحیه رودکی رقابت نمودند و دسته دوشنبه واقعا پیش بازیگران کوکتاش عاجز بودند. هجوم های برقص های فوتبالبازان دسته ناحیه رودکی حیات بازیگران دوشنبه را پیش مخلصان تماما بدون شانس نشان میدادند. دسته دوشنبگی پورا بر خط دفاع نشست و دروازه‌بان این دسته با اکثریت ضربه های پای در پای شاگردان طاهر مومینوف توپ نآورد که در نتیجه 1-2 تا نه بلکه 7 گل به جواب را از دروازه خود بیرون ساخت. چخیل با چنین بازی دسته دوشنبه سال گذشته در لیگ عالی بازی میکرد سوال است به جواب. خلاص تغییرات کادری در کرسی سرمربیگی دسته دوشنبه نیز با درد دسته نخورد و با 7 گل بازیگران کوکتاش با حد 1 گل جواب گردانیدن نتوانستند. حالا کوکتاش در موقع اول جدول قرار دارد و در مرحله دوم بازی ها آنها با دسته های فاوریت دیگر از قبیل حاصلات دینامو و هولبوک سرای کمر روبرو میشوند که شاهد آن خواهیم شد. بازی سرگل مذکور و همکاران ما پیگیری کردند که یکجا تماشا میکنیم. اینجا میدان خونگی دسته کوکتاش است. بعد چند لحظه یکی از بازی‌های مرکزی دور 12 چمپیونات تاجیکستان اویل با فوتبال میان دسته‌های لیگ یکم برگزار میشود. شاگردان طاهر مومینوف در این رقابت مدعی اساسی بهر غلبه دونسته میشوند، چون که این دسته در بازی‌های آخر نشان داده توانست که آنها میتوانند این مسابقه را با ظفریت جنبست نماید و راه خود را به لیگ عالی هموار سازند. یکی از رقابت‌های سرگال دور مذکور این وخوری دسته‌های کوکتاش ناحیه رودکی و دوشنبه پایتخت محسوب می‌یافت. دیدار دسته‌ها در ورزشگاه خانگی کوکتاش دایر گردید و با پیروزی میزبانان خاتمه یافت. بعد شروع بازی ما همیشه فشار و هجوم‌های پیوسته بازیگران صاحبان میدان را مشاهده می‌کردیم. باشگاه کوکتاش در این واخوری مدعی اساسی بهر غلبه دانسته می‌شدند. از دقیقه‌های اول برتری و پیشتازی شاگردان طاهر مومینوف نظررس بود. این بود که در دقیقه 18 حمایتگر مهمانان مسرور جان اسدالله‌یف بعد پرتاف از کنار میدان و اشتباه راه داد که به خود گل آورده رسانید. همین طور حساب دیدار باز شد. پس از 6 دقیقه گل دوم دسته کوکتاش را ما از جانب عزیزبек سلطانов شاهد گردیدیم. در این رقابت دسته دوشنبه بسیار ضعیف هنرنمایی میکرد. بعد این تنفس هم معلوم میشد که آنها کمبود و نورسایی دسته را تا حال برطرف نساختند. مخصوصا در خط دفاع مشکلی های زیاد به چشم میرسید. در دقیقه های آخر قسمت یکم ما دو گل دیگر را شاهد گردیدیم. اولا خدایداد اوزاقوف با زدن گل دست یافت. در دقیقه آخر علاوه شده قسمت مذکور داور بعد قاعده ویرانکنی در داخل جریمه‌گاه با ضربه پنالتی اشاره نمود.
ки Азизбек Султонов тавонист ин имконро хуб истифода барад ва голи дуввуми хешро дар ин рақобат ба исмаш сабт намояд. бо ҳамин пайти аввал поён ёфт. қисмати дуюм низ пурра бо бартарии шогирдони Тоҳир Муминов сипарӣ мешуд. ҳарчанд тағйиротҳоро мо аз ҷониби сармураббии дастаи Душанбе Карим Тошпулодов дидем, аммо дар беҳтар шудани бозии шогирдонаш ягон тағйирот илова насохт. дар қисмати мазкур се голи дигарро футболбозони Куктош ба дарвозаи Баҳовиддин Холиқов ба самар расониданд. аввалан дар дақиқаи 71 Худойдод Узоқов голи дуввуми хешро ба ҳадаф расонд. дар даҳаи охири нерӯсанҷии дастаҳо аниқтараш дар дақиқаи 83 Собирҷон Холматов голи шашуми дастаашро ба исмаш сабт намуд ва баъди як дақиқаи дигар дар ҳуҷуми навбатӣ Абдурасул Раҳмонов голи охири тимашро ба дарвозаи рақиб ворид сохт. меҳмонон бо 7 голи задаи соҳибони майдон натавонистанд ҳадди аққал бо як гол ҷавоб гардонанд. бо ҳисоби умумии 7-0 рақобати бошгоҳҳо хотима ёфт ва мавқеъгирии дастаҳо дар ҷадвали мусобиқот Куктош бо 32 имтиёз ҳамоно садрнишин боқӣ монд. бошгоҳи Душанбе бошад бо 11 имтиёз дар зинаи даҳум мавқеъ гирифтааст. Тяжелая игра в плане, знаете, того, что после очень тяжелой победы над Хаджентом в Кубке ребята немножко не восстановились. Из-за этого очень первый тайм такой вроде и крупный счет 4-0, но мне первый тайм не понравился. Мы отходим от себя, не отходим от того, как соперник играет. Мы хотим, чтобы болельщикам игра понравилась, была комбинационная игра и строится команда такая, что ни один игрок может забивать постоянно гола, а любой игрок из этой команды может забивать гол. Это будет очень хорошо и очень прекрасный футбол в этом плане будет. бозиҳои дигари мусобиқа ба таври зайл баргузор гардиданд. панҷшери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар хонаи худ аз дастаи ҳосилот бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд ва дар мавқеи нуҳуми ҷадвал боқӣ монд. ҳулбук бошад мисле ки ҳоло ҳам ба таназзул рӯ ниҳоданҳояш идома дорад ва ин навбат дар майдони худ аз дастаи Сарои Камар бо ҳисоби 2-0 мағлуб гардид. дастаи Барқчӣ моҳири Ёвонро қабул карда буд ки дар натиҷа ба задани 3 гол даст ёфт ва дастаи Ёвонӣ ба 3 голи онҳо ба 1 гол ҷавоб гардониданд. дастаи Сарҳачии Ҳамадонӣ дар майдони худ дарвозаи Ваҳдатро голборон намуд ки дар ҷавоб бозингарони Ваҳдат низ дарвозаи Сарҳачиро голборон сохтанд ва дар натиҷа ҳисоби бозӣ 5-4 ба суди дастаи Сарҳачӣ хотима ёфт. Куктош бе мушкилӣ ба дарвозаи дастаи Душанбе 7 голи беҷавоб зад ва бозии дастаҳои Гулистон ва Динамо бо сабабҳои дар боло ишорашуда барпо нагардид. баъди даври 12-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум дар ҷадвали чемпионат тағйиротҳои андак ҷиддӣ ба миён омаданд. дастаҳои Динамо ва Сарои Камар ҳамакнун дар қатори Куктош ва Ҳосилот дар чоргонаи авваланд ва баҳри роҳ ёфтан ба чемпионати аввалин дараҷаи кишвар мубориза мебаранд. Куктош бо 32 имтиёз дар мавқеи аввал аст ва ҳарифи асосии ӯ Ҳосилот бо 31 имтиёз дар мақоми дуюм. Динамо бо ҷамъоварии 25 хол ҷои сеюмро гирифтааст ва бояд бигӯем ки дастаи Фархорӣ ҳоло як бозӣ кам аз дигарон дорад. Сарои Камар бо ғолибияти охир 21 имтиёз гирифтааст ки ҳоло мавқеи чорумро ишғол намудааст. ҳулбук дар нокомиҳои охир ба зинаи панҷум рафт ки шумораи холояш ба 19 мерасад. дастаҳои заифтарини ҷадвал Сарҳачӣ бо 7 имтиёз зинаи 11 ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат бошад бо 2 имтиёз охирин хонаро ишғол кардааст. даври ояндаи чемпионат ба мо чунин бозиҳоро пеш хоҳад овард. дастаи Ваҳдат дар майдони худ бошгоҳи Куктошро қабул мекунад ва ин ҷо ғайри шумораи голҳо метавонем ба ғолибияти Куктош боварӣ намоем. моҳир дар майдони худ Сарҳачиро интизор аст ва мо бо иштироки Ҳосилот ва Ҳулбук дербии минтақаи ҷанубро шоҳид хоҳем шуд. дар шаҳри Душанбе дастаи Динамо панҷшери Ҷалолиддини Балхиро интизор аст. Душанбе бо Гулистон рақобат мекунад ва Сарои Камар бошад Барқчиро дар майдони худ қабул менамояд. дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарини чемпионат ҳоло ягон тағйироти ҷиддӣ нест. футболбози дастаи Гулистон Муҳсин Рустамзода бо 15 гол дар мавқеи аввали рӯйхати мазкур қарор дорад ва футболбози дастаи Куктош Азизбек Султонов бошад бо 14 гол мавқеи дуюми рӯйхатро соҳиб гардидааст. Худойдод Узоқов футболбози дигари дастаи Куктош бо 12 гол дар мавқеи сеюми рӯйхат қарор дорад ва Масрур Ғафуров аз дастаи Барқчӣ бо 11 голи задааш садри чоруми рӯйхатро ишғол намудааст ва футболбозони дигар дастаҳо баъди ин футболбоз меистанд.
дӯстони азиз, мо бо сарпарастии ширкати теннисӣ як иқдоми наверо бо мухлисон роҳандозӣ кардем. ҳар нафаре ки ақаллан натиҷаи 4 бозиҳои даври ояндаро дуруст пешгӯӣ мекунад, аз ҷониби сарпарасти барнома ширкати теннисӣ соҳиби тӯҳфа аз қабили туби футболӣ, сарпӯш ва пироҳан ё худ футболка мегардад. бояд бигӯем ки соҳиби тӯҳфа ҳамон нафаре мешавад ки аввалин шуда ҳадиақал 4 бозии даври ояндаро пешгӯӣ карда метавонад. марҳамат ба ютуб канали расмии телевизиони футбол даромада зери ҳамин навор бозиҳои даври ояндаро пешгӯӣ кунед. ин ҷо барномаи мо хотима меёбад. хайр, то дидор, сеҳатманду пирӯз бошед.